Ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хелен, созаен, хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. Ина имрӯз бекор шудем, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Неки бардоро бисёр видеои зуриш дар чиай, мисол заминҳои фурӯшӣ астаи хонаҳои арзон астаи ва квартираҳои арзон мешава. Марҳамат, видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунем. Бардоро боварӣ дорам ки ҳамин видео заминай хона ягон чӣ мехаренда, барое ки чизои арзон роӣ кардагианд мада. Тамошо кунен, ман ҳаракат мекунам ки фақат хонаҳои арзон барои шуморо реклама кунам. Фақат шумо ҳам дастгириро фаромӯш накунед. Ҳам як дона лайки бепул агар настаренотон боша биҷиқен. Касе дар канали мо меҳмонем бардоро ҳатман подписатсия кунед. Ва агар ягон кас хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорен, инами рақамҳода имо WhatsApp шуда бинависем бардоро. Рафтем ака. дӯстони азиз, бисёр нависта буданд ки аввали видео дар курсам гап за чанд шудаги бардорои на 1000 рубли урусӣ баробар ба 145 сомонӣ ва 40 дирам. бардоро ака навора сар кардем, бо диққат гӯш кунен. 1 миллиони имрӯзаи мо бардоро замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, қишлоқи Заправка, пеши бозори Сешанбе бозор ва Пайшанбе бозорш будай. 6 сотиқ заминда 4 дар хонаро фундаментш рехтагӣ, ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. Гирди заминда бардоро ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд, чӣ хеле да сурат десен ва бардоро гирди заминам маҳкам будай. Нархша 90 000 сомонӣ мега. Касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. маълумоти бештара бардоро да ҳамин рақамҳо занг бизанен. Замини арзона аз ноҳияи Восеъ 90 000 сомонда бихарен ша. 6 сотиқ замине бардоро занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. Як апашкада хона дар Корай, тарафи ана шаҳри Душанбеда, тарафи Мошинбозор ё Заправкаи Фирӯз, ҳамиҷода боша мешава гуфтагия бардоро пулш нахтай то 120 000 сомонира мехара. марҳамат, бардоро касе ки хона дора тарафи Душанбеда, мисол наисини Мошинбозор ё Заправкаи Фирӯз ҳамин территорияда дошта боша, мақсад то 120 000 сомон ҳамин апашка пулш нахтай. ина номрои телефоншам мондагиам. марҳамат, бардоро касе ки мисол хонаи фурӯшӣ дошта бошен, инами апашкада занг бизанен, хонатона бифурӯшен. имо WhatsApp ҳам дорад да ҳамин рақамҳо. бардори азиз, дар ин видео квартираҳои арзон ҳам ҳастай. барои ҳамун то охири видеоро тамошо кунед. бардоро бисёр нависта буден аз шаҳри Кӯлоб хона бумон, бардорои нея хонаи арзон мадароӣ кардан гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қиттаи 6 пеши масҷид. 6 сотиқ заминай, 3 дар хонаи бардоро бания кухни дар дурун шай, ремонтш миёна, ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, гирди хонара битонш рехтагӣ. нархша 130 000 сомонӣ мега. 901 000 рубл мешта бардоро. ягон хона гуфтагия дар шаҳри Кӯлоб боша, алишам мекунем. мақсад ҳам фурӯшия ҳам алишӣ. номрои телефонш ҳастай, номрои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номрои Россия ҳам ҳастай. маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба 4 эълони имрӯза. агар лайк ҷиқидагӣ набошен, лайкҳоам биҷиқем барои меҳнатҳои мо. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, кӯчаи Стаханов, 7.5 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. ремонтш миёнае бардоро, кухни ҳастай, ову светш без проблемай. мақсад 24 соат ову светш ҳаст. ҳуҷҷатош 100%, навеси 8 метра дора. гирди хона ба семенблок маҳкам кардагӣ будай. дарёча мегзара ба пеши хона. ай шаҳр бардоро 4 километр дуртар будай. ҳамин шаҳри Бохтар 4 километр дуртар, мақсад қарибишда мактабам ҳастай. нархша 170 000 сомонӣ мега бардоро, арзон мешидай. номрои телефонш ҳаст, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба 5 эълони имрӯза. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Каратегинский дабдай. 3 сотиқ замин дар хона дора. соҳиби хона гуфтагия ки хонаҳо ремонт дора ва фикрам бардоро мумкин даранаш хай ремонт доштай. ана ову свет ҳастай, ҳамом, кухни дар дурунша, як бучка, як тонаҳаи дигаам дора. нархша бардоро 130 000 сомонӣ мега. арзонам мешава. касе харидори аниқем бардоро занг бизанед.
дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. ихонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон қишлоқи кӯлобод 5 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ ремонтиш коробка ов свет ҳаст ҳуҷҷатош 100% бардро 15 та тахтаи 6 метраи 50к падарка касе ҳами хонара бихара. нархша 85 000 сомонӣ мега бардро ба урусӣ 589 000 рубл мешава. агар бардро касе ки ними пулшам бита нимша мисол бадам бита мешава гуфтагиай. номерои телефонаш ҳаст, ватсап дора, дига маълумотоша занг бизанен ё ватсап шуда бинависен. дӯстони азиз озаин бародар мошин шагаб мезана, баъд аи мошин баъд квартираҳо да мегзарем. Короче, Toyota Corolla як срочно савдо мешава ина. Ҷавоҷаш судам як кнопкаш ҳай, бладам кнопкаш биним унам барида. Им қайб дора? Ай хуйна кару. Чи газ евро 4 сол таваллудш 2000 чанд ай? 2005. Ина машина состояниш идеальный машина. Чё шракай. Hiç расход надо. این ماشینه 2005 تولدش بده. дӯстони азиз, агар шумо ҳам мисол хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш доред, метавонед ки ранги ҳам бародар сиёмка карда дар мо равон кунед дар ватсапи мо барои харидоро чизе ки роӣ мекунем бардро рекламаш мекунем. ва мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ин квартира десем бардро қарор дорад дар шаҳри Гилистон, номи пешинаш Қайроқум буда, як хонага дар 2 этаж қарор дора, 43 квадратни метрай. нарша бардро 146 000 сомонӣ мега, арзон алиш мешидай. хай ремонтиш миёнаи бардро домои пешина будай. 146 000 сомон, 1 миллион 12 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед, номерои Тоҷикистонай. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара, 3 хонага дар 2 этаж қарор дошта, 50 квадратни метр, тарафи мактаби 12 шуда будай. домои пешинаи хона ремонт доштай. соҳиби ҳами мана квартира мега ки пеши мактаби 12 шароитош хай бардро созач хеле да сурат десен. нархша 120 000 сомонӣ мега, арзон мешидай. 3 хонага 120 000 сомон бардро. номерои телефонаш ҳастай, касе харидори аниқен занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. бардрои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш. духонага дар 4 этаж қарор дорад. домои пешинаи хона без ремонт коробка гуфтагиай. ремонт бардро надора, бигем мешава. мисол касе ҳами квартирара мехарен, аввал як мисол ремонт мекунен, баъд бидроен зиндагӣ кунен, бо нағзтар мешавада. духонага чӣ хеле гуфтам, дар ноҳияи Вахш нархш бардро 100 000 сомонӣ, 693 000 рубл мешидай. касе харидори аниқен бардро, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен.
ин квартира десем бардуро қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхӣ як хонага дар 1 этаж қарор дорад 24 квадратни метрае. Домои пешинаи хонара нав ремонт кардагӣ будианд. соҳиби квартира мегӯяд ки хона евра ремонтай дар 1 этаж қарор доштай. Телефон кунем бо ҳамаи маълумотша мегирен. нарша бардуро 112 000 сомонӣ мега. арзон мешидай. нархи хуб айне ки бардуро як хонага дар ноҳияи ҷолдини балхӣ 112 000 сомон арзон мешава касе харидорен. занг бизанем бардуро. дӯстони азизи баднавори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз киҷое ки хона намондум, квартира намондум, мисол замин намондум, дар комментара бинависен. агар ман арзонтар ёфтам, мисол ё мада арзонтар роӣ кардам, ма барои шуморо реклама мекунам бардуро. ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқем ва касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави маро якмин шида тамошо кунен, подписатсия кунен бардуро. ҳамин подписатсия карден аз наворҳои нави мо бохабар мешавен. ба як хелат бардуро подписатсия кардагӣ нестен, видео я ҳафтаина ё я моҳара тамошо мекунен да бардуро. барои ҳамин подписатсия кунен ва имконият боша лайкам биҷиқен. ва имрӯза видеои мора баҳо бигзорем бардуро. мисол баҳои 5 баландтара, ям 5 дар комментара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чақчақ када тамошо карден. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда бардуро хайр худона эҳтиёт кунем.